ешатро нигоҳ кун. Чӣ китфак мезанӣ? бахшиш бародар надидам, бахшиш мепурсам. гӯш кун бародар. худро ба қафо накашидам. ман муаззинам. хомӯш бош. агар насиҳат гӯш кардан хоҳам ба масҷид меравам. насиҳат ҷой ва макон надорад. дар ҳама ҷо гӯш кун. бас астака бубахш, бахшишака. бародар, фақат худо мебахшад. тавба кун, аз гуноҳат пок шав. назди худо дуо кун, одами хуб шав. худованд тавбакунандагонро меомӯрзад. шуд тавба мекунам ака. қавл медиҳам. тамом. бародари азиз, пештар тавба накарда будӣ? чӣ қадар зуд тавбаатро шикастӣ? бин, тавба кардан кори ҷиддӣ аст. шуд тавба мекунам ака, қавл медиҳам. ин даргаҳи мо даргаҳи ноумедӣ нест. 100 бор агар тавба шикастӣ бозо. тамом, ту тавба кун, худо мебахшад.